тамошобинони гиромӣ, дар осорхонаи миллии Тоҷикистон толори геологӣ фаъолият менамояд, ки дар он намунаҳои гуногуни минералҳо ва канданиҳои фоиданоки Тоҷикистон ба намоиш гузошта шуданд. Яке аз экспонатҳои ҷолиби ин толор харитаи канданиҳои фоиданоки Тоҷикистон мебошад. дар ин харита ҷойгиршавии конҳои асосӣ тавассути чароғакҳои ранга нишон дода шудааст. бо истифода аз чунин нишонаҳо тамошобинон метавонанд муайян намоянд, ки дар кадом минтақа кадом намуди канданиҳои фоиданок мавҷуд аст. худи харита низ асари нодири ҳунарӣ буда, аз сангҳои нимқиматбаҳо ва ороишӣ аз қабили мармари сиёҳ, мармари сафед, чашми паланг, малахит, рухон ва ақиқ сохта шудааст, ки ба он ҳусну ҷозибаи хос мебахшад. тамошобинони азиз, агар хоҳед оиди канданиҳои фоиданок, минералҳо ва сарватҳои зеризаминии Тоҷикистон маълумоти пурра дошта бошед, пас марҳабо ба осорхонаи миллӣ.